ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе 3 сотиқ замин, 5 дар хона бо таъмир ва қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. Дар наздикии канечкаи маршруткаҳо ҷойгир асту ҳама чизҳои даркорӣ дар назди хона қарор дорад ва инчунин ҳама раҳо то ҳавлия таъмир кардагӣ. Навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. Сар мекунем аз суроға. ҳавлӣ дар маҳаллаи ҷӯйбодом ҷойгир мебошад, ноҳияи Сино. Аз ин тараф балх ва роҳ ба сӯи райёсати Беда, аз ин тараф бошад роҳ ба сӯи шаҳри Исор. хонаи фурӯшимон дар маъни ҳамин минтақа ҷойгир аст. аз ҳамин чораҳа то хона тақрибан 1.5 километр. бисёри бад гап мезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем. дар ин ҷо мактаб, масҷид, садик ва дигар чизҳои даркорӣ. ин ҷо канечкаи маршруткаи 4855 ва хонаи фурӯшимон дар маъни ҳамин кӯча ҷойгир аст. рост мерем, ба тарафи дасти рост мегардем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва марҳамат худи ҳавлии фурӯшӣ. аз назди дарвозаи ҳавлӣ ҷӯйбори об мегузарад. ҳама раҳо то ҳавлия таъмир кардагӣ ва марҳамат худи ҳавлии фурӯшӣ. дар умум иборат аз 3 сотиқ замин, замини 4 кунҷа ва 5 дар хонаи бо таъмир. ҳавлӣ бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. фишори обро бинед чӣ қадар баланд аст. медароем ба дохили бино. ҳавлӣ қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад, яъне баъзе чизош меистад, баъзе чизоша мебаранд. нархаш 850 000 сомонӣ. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. хотиррасон мекунем, рақамҳои соҳиби хона ҳар ду рақам WhatsApp доранд. барои ҳамин марҳамат дӯстони азиз. тамошобинони гиромӣ, канали Dom TJ дар нархгузории хона умуман қуш нест. аз мо танҳо реклама. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 97 14 55 15. дар WhatsApp ё ки Telegram муроҷиат кунед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. дӯстони азиз, лайкро фаромӯш накунед ва дар комментария фикру худтонро оиди ин хона нависед ва ҳатман ба одамоне ки ин хона ба воё махкул мешавад падилитса кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Dom TJ канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.